ҳамасола дар арафаи соли нави таҳсил дар қаламрави кишвари азизамон биноҳои навсохту замонавии муассисаҳои таҳсилоти миёнаи умумӣ мавриди баҳрабардорӣ қарор мегиранд. дар соли таҳсили имсола низ дар ҳудуди пойтахти кишварамон шаҳри Душанбе хонандагони 7 муассисаи таҳсилоти миёнаи умумӣ дарсҳои худро дар биноҳои нави ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ гардонидашуда шурӯъ намуданд ва яке аз онҳо муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 мебошад. бинои муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 бинои наве аст ки дар соли таҳсили 2024-25 яъне дар соли 2024 бо ташаббуси ва ибтикори пешшои муаззами миллат муассиса кушода ба истифода дода шуд. ҳоло бошад дар доираи нашри нахустини барномаи варзиш дар мактаб дар мавсими нав яъне дар соли таҳсили 2024-2025 шуморо бо шароит ва имконоти барои хонандагони ин муассиса ба хусус барои дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ муҳайёшуда ошно хоҳем кард. айни замон дар ин муассисаи таълимӣ 1250 хонанда ба таълим фаро гирифта шуданд ва шумораи бештари онҳоро хонандагони синфҳои ибтидоӣ ташкил медиҳанд. имрӯз дар муассисаи мо теъдоди беш аз 1200 нафар хонанда ба таълим фаро гирифта шудааст ки 40 синфро дар бар мегирад ва теъдоди бисёри хонандагони синфҳои ибтидоӣ аст. ба хотири он ибтидоӣ ҳаст ки муассиса вобаста ба фарогирии таҳсилгирандагон дар муассисаи таълимӣ вобаста ба маҳалли зист бештар муроҷиат карданд ва мо фаро гирифтаем. дарсҳо дар 57 адад синфхонаи умумиву фаннӣ бо тарҳу сохти замонавӣ ва ба талаботи замони муосир ҷавобгӯ сохта шуда зери роҳбарии 53 омӯзгори соҳибихтисос ҷараён мегирад. дар навор дида мешавад ки дар воқеъ барои илмомӯзии хонандагон дар ин муассисаи таълимӣ тамоми шароиту имкониятҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст. намои беруниву дохилии муассиса тозаву дилкаш ба назар мерасанду синфхонаҳо бо асбобу аёниятҳои зарурӣ муҷаҳҳазонида шудаанд. аммо чун барномаи мо варзиш дар мактаб ном дораду ҳадафи асосии он ошно гардидан бо шароиту имкониятҳои варзишӣ ва сатҳу сифати дарси тарбияи ҷисмонист, ҳоло меравем ба толори варзишӣ. чун дар вақти занг ба толор ҳозир шудем, дар ин ҷо касе набуд ва мо кӯшиш намудем фазои онро тариқи навор бароятон нишон диҳем. ба мисли намои беруниву дохилӣ ва синфхонаҳо толори варзишӣ низ кушоду равшан, тоза ва дар маҷмӯъ барои дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ инчунин маҳфилҳои варзишӣ мувофиқ аст. мавҷуд будани таҷҳизоти гармидиҳанда бошад аз он далолат медиҳад ки ин толори варзишӣ барои дар фасли зимистон ҷараён гирифтани дарс низ омода аст. ин муассисаи мактаби нав шароитҳо дорад. майдончаи тобистона, майдони зимистона, ҳама шароитҳо ҳаст, камбудӣ нест. роҳбарият ва омӯзгорони муассисаи таълимӣ аз доштани чунин толори варзишии хубу замонавӣ хушҳоланду дар талоши самаранок истифода кардани он ҳастанд. маълими тарбияи ҷисмонии мо баъд аз нисфирӯзӣ гурӯҳи бозингарони худро ҷамъоварӣ карда истодааст ки хонандагонро дастаи бозингарон яъне тими футболи худро тайёр кунад, дар миқёси дигар мактабҳо омодагӣ ба варзишҳо шавад. мо кӯшиши онро дорем ки баъд аз анҷоми чорияки якуми
таҳсил дар муассиса дар чӯраки оғози чӯраки дуюм хонандагонро бо гурӯҳи бозигарони футболбозон, волейболбозон ва инчунин гӯштин ва дигар чизҳо фаро гирем. Чунки омӯзгорони мо ҳастанд, якта омӯзгор ҳастем ки собиқаи беш аз 30 сола дорад, ки он аллакай таҷрибаи хуби корӣ дорад ва дигари омӯзгор дорем, ки он ба варзишҳои гӯштини тарзи озод инҳо таҷрибаи кофӣ дорад ва инчунин собиқаи корӣ ҳам дорад. Барои ҳамин мо ҳам ба нақша гирифтагӣ ҳастем, ки дар муассисаи худ дар толори варзишиамон хонандагонро вобаста ба реҷаи муайян фаро гирифта шавад, то ки мо хонандагон ба беҳудагардӣ, ба кӯчагардӣ, ба оврагардӣ машғул нашаванд, саргардон нашаванд ва ба ҳамин гуна маҳфилҳо, ба ҳамин гурӯҳҳои ҳаракатҳои олимпӣ ва хусусан ҳаракатҳои варзишӣ ва инчунин инҳо ҷалб карда шаванд, ки то ки ҳамин пеши роҳи ҷурми ҷиноят дар байни насли наврас гирифта шавад. дар соати сеюми дарси басти аввал дар толори варзишӣ дарси тарбияи ҷисмонии хонандагони синфи 5 А шурӯъ гардид. ман имрӯз навбатдор ҳастам зокир оғо ганҷина дар синф як нафар нест Пулатов Муҳаммад. дилангез дарсҳои тарбияи ҷисмониятон дар як ҳафта чанд маротиба мегузарад ва чӣ гуна мегузарад? дар ҷараёни дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ шумо ба кадом намудҳои варзиш машғул мешавед? мо дар як ҳафта 2 соат дарс мехонем ва дарсҳои мо шавқовар ва дарсҳои гуногун мегузарад. ва ҳама хонандагон тибқи талаботи раванди дарси тарбияи ҷисмонӣ бо сари либоси варзишӣ ҳозир мешаванд ва ҳамеша барои обу тоб ҳамеша кӯшиш мекунанд ва дар як ҳафта 2 соат монда шудааст. мо кӯшиш мекунем, ки хонандагон бештар ба обу тоб ва инкишоф додани бадан ва бозиҳои варзишӣ бештар машғул шаванд. маврид ба гуфтан аст, ки дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ дар ин муассисаи таълимӣ ба зиммаи 2 нафар омӯзгори хатмкардаи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ вогузор шудааст. лекин дар муассисаи таҳсилоти миёнаи мо 2 омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ фаъолият мекунад, ки аз синфҳои 1 то синфҳои 9 хонандагонро барои ба шакли том ва ба ҳама талаботҳое ки барои обу тоб додани хонандагон зарурат дорад, лозим ҳаст, ҷалб намуданд. чун қабл аз гузариш ба мавзӯи асосии дарс ва машғул шудан ба ин ё он навъи варзиш ба қавли гарм ва омода намудани ҷисм зарур аст, хонандагон бо супориши муаллимашон машқҳои сабукро иҷро намуданд. мо аввал машқи пагоҳирӯзиамонро карда бачагон ба футбол ва мо духтарон ба бозиҳои гуногун, яъне волейбол ва дигар бозиҳо машғулем. бо мақсади он ки хонандагон машқҳоро дуруст иҷро намоянд, худи муаллим низ бо ҳамроҳии онҳо машқ намудаву тарзи дурусти иҷроишро нишон медод. ин албатта барои худи омӯзгор низ аз манфиат холӣ нест, зеро ба ҳама маълум аст, ки варзиш ва машқҳои ҷисмонӣ ба сеҳатӣ албатта таъсири судманд мерасонад. қатишон машқ мекунам, қатишон медавам. чӣ гум фар мана ҳурмат мекунам талабо. дарси тарбияи ҷисмонӣ муҳим аст барои саломатии фарзандо, барои саломатии хонандо
варзиш гарави саломатӣ аст. ин лозим аст. бе варзиш зиндагӣ нест. агар ки варзиш накардӣ, ҳаракат накардӣ, ин саломатӣ нест. ҳамчун мебинем ки ман мехоҳам ки варзиш доимо дар мактабҳо шавад, обод шавад. дар қисмати асосии дарс хонандагон мутобиқи мавзӯи дарсӣ ва супориши муаллим ба волейболбозӣ шурӯъ намуданд. аз бозии онҳо маълум аст ки ҳоло аз қоидаҳо ва нозукиҳои ин навъи варзиш хуб балад нестанд, вале андешаи худи онҳо дар ин бобат чунин аст. ман фикр мекунам ки бозии мо хеле шавқовар гузашт ва мо хеле хурсанд ҳастем. ман фикр мекунам ки духтарон аз писарон бештар бозӣ мекунанд. гап сари он аст ки чунин навъи бозиҳои варзишӣ аз синфи панҷумӣ оғоз мегардад ва аввалтар аз ҳама онҳо тарзи доштан ва ба ҳамдигар, инчунин сӯи дастаи ҳариф ҳаво додани тӯбро аз худ менамоянд. бо хурсандию шавқи беандоза машғули бозӣ будани хонандагон гувоҳи он аст ки тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш барояшон ҷолиб ва писанд аст, ки ин албатта хушҳолкунанда аст. агар дарси тарбияи ҷисмонӣ бошад, мо бо ҳамроҳии ҳамсинфон духтарон ва писарон бозиҳои гуногун мекунем ва хеле шод мешавем. хонандаҳо ҳамашон завқ доранд тарбияи ҷисмонӣ дар ҳамин мактаб мебиём, маълим дарс дорем, якум соат дорем, чорум соат дорем, ҳамашон вай мекунанд, гап мезананд, чунки дӯст медоранд варзиша. ягон талаба надидем ки дӯст надошта бошад. духтароам, писароям ҳамашон дӯст медоранд. дарсо нағз гузарондестем. худи хонандагон мегӯянд тарбияи ҷисмонӣ барояшон на танҳо шавқовар, балки ҳамчунин хеле манфиатовар мебошад. аз ин рӯ онҳо кӯшиш менамоянд ҳамеша дар дарс фаъолона ширкат варзанд. фикр мекунам ки тарбияи ҷисмонӣ ба мо бисёр зарур аст, барои он ки ба мо саломатии беҳ меорад. ман на танҳо дар мактаб варзиш мекунам, балки берун аз мактаб ҳам ман бо ҷӯраҳоям ҳам варзиш мекунаму баъд ба пеш рафта варзиш мекунам. дар синфи мо ҳама мо фаъол ҳастем, ҳам духтарон ҳам писарон. мо ҳар дарс ба либосҳои варзишӣ меоему варзиш мекунем. онҳо ҳамчунин аз доштани чунин шароитҳои мусоид ва муосири дарсгузарӣ низ изҳори хушнудӣ намуданд. ва мо дар мактаб чизҳои варзишӣ
берун майдончаи варзишӣ дорем ва дар дарун толори варзишӣ дорем ва мо ба он волейбол, футбол, бозиҳои дар тарбияи ҷисмонӣ мекунем. ғайр аз толори варзишӣ дар ҳудуди муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 дар масоҳати 1196 метри мураббаъ майдончаи варзишӣ низ сохта шудаасту дорои шароити мусоиди машқу тамрин мебошад. мавҷуд будани ҳам толор ва ҳам майдончаи варзишӣ имкон медиҳад дарсҳо ҳангоми боду ҳавои мусоид дар ҳавои тоза ҷараён гирад ва ин албатта манфиатҳои варзишро ба организми насли наврас ки дар ҳоли инкишоф аст ба маротиб бештар менамояд. дар муассисаи таҳсилоти миёнаи мо чӣ хеле ки мебинем, мо майдончаи варзишие дорем ки беш аз 600 метри квадратӣ дорад ва толори варзишӣ дорем ки 540 метри квадратиро дар бар мегирад бо ҳама шароитҳои замонавӣ муҷаҳҳаз мебошад. ман фикр мекунам ки барои дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ҳама чиз бо хуб муҳайё шудааст. майдончаи варзишӣ, ҷои ивазкунии духтарона, писарона, муаллимаҳои хуб барои мо дарс медиҳанд. хулоса гуфтан ҷоиз аст ки муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 15 ноҳияи синои шаҳри душанбе на танҳо тарҳу намои зебо дорад, балки ҳамчунин дорои шароиту имконоти муосири таҳсил мебошад. дар ин муассисаи таълимӣ барои дарсҳои тарбияи ҷисмонӣ ва маҳфилҳои варзишӣ низ тамоми шароитҳои зарурӣ фароҳам оварда шудааст ва танҳо аз роҳбарият, омӯзгорон ва албатта худи хонандагон вобастагӣ дорад ки то чӣ андоза метавонанд аз чунин имкониятҳо самаранок ва муфид истифода баранд. дар барномаи баъдӣ моро дар мактабатон интизор бошед. ҳатман вомехӯрем. падруд.